яким савол устоди азиз ҳамин ки дами Россия се бача дора я бародар айму пули фарзандошу пасоби метиҳанд ку бе фарзандора 18 сола нашида давлат ёрдамшо мекунад 35,000 рубльшо метия айму пул мегиранд мехӯранд а падаршон кор мекунад мисол мошин мехара мисол ами да падаршон да мисол да худаш сарф мекунад да типа мошин мехара ам пулошо ҷамъ дора барои мошинаш ҳаму иҷоза даст ам пули фарзандаш бихӯранд. мақсад барои фарзандаш аз ҳамон пул истифода мебарад бо вақте ки ойликашо гирифт аз ойликаш барои фарзандош ҳам метиҳад охир он фарзандо гуруснаю белибос намонанд шуд ӯ пул ки зиёдатӣ ҳаст он пула ино сарфакорӣ карда ҷамъ мекунанд вақте ки пул зиёдатӣ кард ҳамон пула падар мегирад мошин мехӯрад пули хонаша метиҳад зарур шавад иҷорае метиҳад аз ҳамон пулам монанди пули худаш тасарруф мекунад ҳамин хел. бале бале устод вале иҷозат аст аслан анта ва малука лиабик ту худат ва пулу молот аз они падарат ҳаст гуфтам як одама ту худат аз они падарат аст молотам аз они падарат аст лекин он падар агарчи падар аслан падару модар табиатан агар аз давлат пасобие нагирадам ҳамин фарзандошро мехӯронад мепӯшанд барои ҳамин зиндагӣ дорад охир аксари падару модаро барои фарзандаш зиндагӣ дорад худаш либоси безеб мепӯшад барои бачаш ҳамсинфош масхара накунад дар боғча таъна накунанд дар мактаб таъна накунанд гуфта бечора пулу либосу ҳамаша мекунад ҳамин пасобие набошадам ҳамин кора мардуми моям мекунад бинобар ин пасобие ки ҳаст изофагӣ ҳаст ҳақ дорад истифода барад лекин ин хел не ки пулро истифода бурду ба кӯдак ҳичи натиҳад ин хел не